салом алейкум дӯстон. бо фарорасии фасли баҳор мо яке аз ҷашнҳои зеботарини сол наврӯзро таҷлил мекунем. ҷашни наврӯз бешак яке аз ҷашнҳои писандидаи тоҷикон аст, ки бо сифатҳои башардӯстона аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун дастоварди камназири фарҳанги умумии инсонӣ пазируфта шудааст ва бо хусусиятҳои вижаи худ, ки некиву накӯкорӣ, хӯрамиву хушҳолӣ, шодиву нишод ва саодату пирӯзиро талқин мекунад, машҳур гардидааст. ин замонест ки табиат аз хоби зимистона бедор шуда олами моро аз таровату нерӯи нав пур месозад. ин рамзест, ки аз оғози давраи нави зиндагӣ, замони эҳьё ва имкониятҳо дарак медиҳад. ин лаҳзаест, ки мо метавонем ҳама ғаму нокомиро паси сар карда бо хушнудиву некбинӣ ва умед ба сӯи уфуқҳои навин биравем. бигзор ин наврӯз ба хонадони ҳар яки шумо тансиятӣ, файзу баракат, дастурхони пур аз нозу неъмат ва тамоми хушбахтии оламро ато намояд. бигзор ҳар яки шумо гармӣ ва дастгирии наздиконатонро эҳсос кунед ва ҳар рӯзи шумо пур аз шодиву хурсандӣ бошад. наврӯзатон муборак.